алҳамдулиллаҳ барои ин модар дар байни 3 рӯз тонистем 500,000 рубли русӣ ҷамъ кунем ва имрӯз насиб кунем иншоаллоҳ зубора маҳкам мекунем. алло, салому алайкум апаҷон, созин хубе? Саломататон хубе? апаҷон, мо алҳамдулиллаҳ дар байни 3 рӯз 500,000 рубли русӣ шуморо ҷамъ кардем ва имрӯз тасмим гирифтем зубора маҳкам кунем. ва волонтёрои мо рафтааст, шумо як навор мекунанд ва дар навор ба он бародарон ва хоҳароне ки кӯмак кардан, дастгиритон кардан, миннатдории худтона баён мекунем. боқӣ Аллоҳ нигаҳбонтон боша, Аллоҳ шифои комил насибтон гардонад, дар ҳаққи мо низ дуоро фаромӯш накунем. ва картаи худтон буд, картаро заблокирот мекунем. боқӣ Аллоҳ нигаҳбонтон. бовар ки мебинуд иқадар меҳнат мекунӣ, иқадар ой мекунӣ, ахмақ одам будане ки нахуд 500,000 рубли русӣ дар байни 3 рӯз ҷамъ куниву як копейкша нагирӣ. ҳозир биги телефон ки ай 500,000 ҳадди ақал 50,000 ша бигӣ, чунки тирам зиндагӣ дорӣ, зану фарзанд дорӣ. ту пага зану фарзандша чӣ мехӯронӣ? нахуд ту аз ҳамун сумми меҳнати кардагӣ худат 50,000 рубли русӣ нагирӣ. занг бизан ҳозир бигӣ, чунки ин ҳаққи ҳалоли худай. ин чизе ҳасте ки барои худат насибай, насибатай, насиби худай, насибта пеш по накун. ин зиндагӣ дорӣ, ту зиндагии там мебарӣ, чунки 3 рӯз, 3 шабона рӯз зади 500,000 рубли русӣ ҷамъ кардӣ ва ай 500,000 рубли русӣ нахуд ту як копейкша нагирӣ. ҳозир бигӣ занг зан, сума 50,000 ша бигирам битиянат, чунки ҳаққи худай. ва овора бигӯ ки да мардум наган. мебинем ки дар фикр задагӣ, бале мушкил аст, бале қин аст, бале медонем ки дар 3 шабона рӯз хоб накарда маблағи модара ҷамъ кардӣ. ва инро бидон ки он бародарон ва хоҳароне ки модара кӯмак кардан, дастгирӣ кардан, сабаб худут чидӣ, онҳо ба ту бовар кардаву ин модара кӯмак кардан. ва инро бидон ки онҳо амонате гузоштанд ки нахуд 50,000 рубли русӣ барои чӣ боша ки нагиранд, танга ба танга модар расонем. ба ҳамин хотир худут вакил ҳастӣ ва чун вакил вазифадор аст ки ҳар маблағе ки аз куҷое бошад набошад, барои як модар, барои як хоҳар бошад, онҳоро танга ба танга бояд бурда расонад. бародарам, роҳи шайтонро нагир, дар васвоси шайтон гирифтор наша. ба роҳи рост бош, ба роҳи ҳақ бош ва иншоаллоҳ ки Аллоҳ аҷру подашашро метиҳад. ва инро на ту, на ягон шахси дига набояд касб кунанд. ин дар гардани ҳар як бародар ва хоҳар аст ки як модар, як хоҳаре ки эҳтиёҷ ба кӯмак дорад, кӯмакашон кунад. боқӣ Аллоҳ нигаҳбонат боша, дар васвоси шайтон гирифтор наша. бале, ин амонат аст. як миқдор дига маблағ барои хонатон сарф мекунем. ҳаққи шумоае. ман танҳо як хатбарам модаҷон. ман ҳаққи расидан надорам. амонат аст. ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони гиромӣ. чӣ хеле ки навора дидем, то қадри имкон хостум ба шумо бирасонам ки шайтон ҳама вақт кӯшиш мекунад ки як шахсият аз роҳи хуб ба роҳи бад бубарад, магар онҳое ки имони қавӣ дорану тарси Аллоҳ дар дилшон ҳасту амоната хиёнат намекунанд. ва онҳое ки дар корҳои хайр машғул ҳастед, яъне зубор мекушоед, рафта навор гирифта дар каналҳои ютуб, инстаграмҳои худтон мегузоред ва инро бидонед ки он нафарое ки кӯмак мекунанд, дастгирӣ мекунанд ҳамон навора, ӯ амонат мегузоранд барои шумо ва амоната набояд шумо хиёнат кунед. ҳар як шахсе ки ҳамон амоната агар хиёнат мекунад, Аллоҳ шармандаш мекунад. иншоаллоҳ ки онҳое ки дар ҳамин кори хайр машғул ҳастанд, кӯмак мехоҳанд бикунанд ва аз ҳамон кӯмак фоидае ба даст меёранд, иншоаллоҳ ки имрӯз не фардо шарманда хоҳанд шуд. боқӣ Аллоҳ нигаҳбонтон бошад. ассалому алайкум.